дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон мизи мудаввар дар мавзӯи андозбандии объектҳои ғайримаъқул ва таҷрибаи миллӣ ва хориҷӣ бо иштироки коршиносони байналмилалӣ аз давлатҳои Россия, Олмон, Туркия, Тоҷикистон баргузор гардид. дар чорабинӣ устодону донишҷӯён ва меҳмонон аз хориҷи кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. дар мизи мудаввар маърузачиён дар мавзӯъҳои самти ислоҳоти андозбандии молу мулк дар мамлакатҳои Осиёи марказӣ, таҷрибаи Туркияи ислоҳоти андозбандӣ ба моликияти ғайримаъқул, андозбандии шаклҳои нави маблағгузорӣ ба моликияти ғайримаъқул дар мисоли Рейтс, мушкилотҳои андозбандии моликияти ғайримаъқул дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳҳои ҳалли онҳо, идораи умумии маҳаллӣ ва масоили андозбандии тарҳи қонунгузорӣ ва роҳҳои такмили он, оид ба ислоҳоти андоз ба молу мулк дар Олмон, оид ба таърихи андозбандии молу мулк дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид. ин ҳама дастовардҳои соҳаи мазкурро тариқи тахтаи электронии маърузачиён ба ҳозирин пешниҳод намуданд. ҳамчунин дар мизи мудаввар қайд гардид ки бояд дар якҷоягӣ бо ҳамкориҳои судманд байни давлатҳо фаъолият намоему низоми соҳаи мазкурро рушду равнақ диҳем. низоми андози ҷумҳурии соҳибистиқлоли Тоҷикистон дар раванди истиқлолият аз нав ташкил шуда зина ба зина рушд карда истодааст ва таҷриба гирифтан аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ метавонад ба низоми андоз дар ҷумҳурии Тоҷикистон замина гузорад. дар барномаи мизи мудавваре ки аз тарафи коршиносони соҳибтаҷриба, яъне давлатҳои абарқудрати дунё ба монанди Федератсияи Россия, ба монанди Олмон, ба монанди ҷумҳурии Туркия ки яъне нисбат ба соҳаи андозбандӣ, андозҳои ғайримаъқул яъне пешниҳод намуданд ки ҳар як қаламнаи мамлакат яъне соҳаи рушди низоми андозбандии худро дорад ва чуноне ки дар мизи мудаввари имрӯзаи мо ки бо номи андозбандии объектҳои ғайримаъқул аст, яъне таҷрибаи миллӣ чиро дар назар дорем? дар назар дорем ки мо ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастпош хӯрдани иттифоқи шӯравӣ ки соли 1991 яъне ҳамчун давлати соҳибистиқлол демократии ҳуқуқбунёдро яъне ба даст овардем, яъне қонунгузорӣ кардем ва нисбат ба соҳаи низоми андозбандии дастгирии ассотсиатсияи соҳибкорон, яъне бо ташаббуси кумитаи андоз, яъне дар якҷоягӣ барои такмил додани низоми андозбандиро пешниҳод карданд. бо дар назардошти эҳтиром ва эътирофи хиради азалӣ, фазилати сиёсатмадориву давлатдории навини кишвар ба даст овардан ва таъмин намудани сулҳу ваҳдати сартосарӣ ва болоравии обурӯву эътибори мақоми Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо дар арсаи ҷаҳонӣ ки ин паёмадҳо дар маҷмӯъ ба салоҳиятнокиву фаъолияти босамари асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобастагӣ дорад, чунин чорабиниҳои байналмилалӣ низ далели гуфтаҳои болост. дар анҷоми мизи мудаввар саволу ҷавоб, муҳокимаи баромаду маърузаҳо, мубодилаи афкор байни иштирокчиёни мизи мудаввар баргузор гардид.